Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Иншоалло, ки ҳаматон хуб ҳастен, сиҳату саломат ҳастен. Имрӯз рӯзи шанбе, рӯзи истироҳат, мо дар хона. Ман ку хай дар больничный ям, фақат истироҳат омада. Сабрина имрӯз мактаб нарафтай. Рӯзҳои шанбе ё дистанционно мехонанд. Дистанционно, яъне ки через интернет. Муаллим дар хона шиштагӣ, талабо дар хона шиштагӣ, через интернет ҳам хел компютер қати дарс мегузаранд. Ина Сабрина ози шиштагӣ дарс хондааста, дарси химия доранд. Компютерро включать накарда, хушаш надодай, через телефон ина дарс гузаштаистанд. Инами хел. Дар вақти карантин ами хел дистанционно мехонданд ҳамаи талабои мактаб, студентҳо, даже коргаро. Мо худмон ҳам хел занятия мона через интернет чӣ мекардем, мепартофтем. Через интернет кор мекардем, маҷлис мегузарондем. Ҳамааш ҳам хел дистанционно буд. Инами хел, имрӯз дар хона, ман дар больничный ям, хай чанд қашид, як ҳафта шид. Гуфта будам, ки дар вақти больничный ям фақат кору бори хона да заниматься мекунам, тез-тез влог мепартом. Лекин вақте ки саломатӣ позволять накуна, агар ягон ҷо дард куна, ягон кор кардан намефоридай. Саломатии ҳама дар болоай. Инами хел, Сабрина дар иҷа ина оз дарси химия гузаштааста, чӣ хел гуфта гузаштам. Ози дарсро тамом кунам, баъд насиб боша, хоҳиш кардам, ки ягон торт бипаза, ягон мисол пирожные, ягон печенье барои ифтор. Ягон чизи осонак, ки дасташ меомад, гира, ҳамонро бипаза. Ман худам авқот мекунама, Сабрина ягон хел десерт тайёр мекунад. Инами хел, дӯстони азиз. Ина дар иҷа аллакай Сабрина хамири тортша кардак. Торти осонакак, торти фирменный Сабрина. Хамираш да уқа продуктае намеравам, се продукта қатӣ мекуна: сметанава, орду, шакар. Тамом. Инози иҷа зуволачашон кардак, рӯшона мепӯшонози, 15 минут, 10-15 минут меистанд, рӯ мегиранд. Баъди тунукшон мекунанд, сковородка да пухтан мегирава. Баъд кремша тайёр мекунад. Мубайиноя меорад, крем мекуна, болошда чормағзи греческий майда мекуна, мепоша, ха ягон фасонакш мекуна ба тарзи худаша, холодильник да мемона як ним, 2 соат. Тамом. Ина иҷа кремша кадестай. Кремаштани ами сметанава, сахарный пудра хеле қатӣ мекуна. Торти осонакай, ҳама метавона, не ки маззаш ни ба маззаакай. Инам хеле. Ина духтараки ман, иншоаллоҳ, ки сад бор шукронаи Аллоҳ, дастёрак шидагиай, торткунак шидагиай. Худи ман хай бисёр кораш намефармонам, барое ки нагрузка ш бисёрай дар мактаб, чӣ бисёршон метаҳанд вазифа. Баъд бо кружок ҳо мерава, театральная студия мерава. Дар мактаб хай нағз мехонам, мегӯям, хай дарсото успеть ки, басай барои мара. Лекин хай ами дар рӯзои выходной да ягон чизе ки ба маззаамон мегӯ, мекунам. Инам хеле. Коракҳои хушрӯ дора, самбусакҳои хушрӯ мепечонам. Кори духтарак хай ҳамаш хушрӯай, коракҳои хушрӯ мекунанд духтаракҳо. Инам хеле, дӯстони азиз. Афсӯс, ки хай як духтаракай, якта дига баракашда накардам, ки ҳамроҳакаш мешид. Айби худам. Ягон бор мега, ман қати хоҳаром гап занам, агар телефон қати бихандем, баъд мега: «Оча, ина худат қати хоҳарот механдӣ ку, а ман қати ки бихандам, баъд қати гап занам?» Гуфта, ягон борам хеле шикоят мекунад. Баъд мегӯм: «Хай, бачам, хай ака нашид, хай чӣ кор кунам?» Хай, худкардаро даво нест, мегӯям, вовайлои пинҳонӣ. Инам хеле. Ози боша, ака синни солам ака гузашт. Дар иҷа боша, дӯстони азиз, ман як звола гирифтам, мегӯм, ки қа пельмени кунам ифторда. Гуфтам, манту кунам, бо гуфтам, хай, манту вазминтар мешавад барои одамои рӯзадора. Гуфтам, бе, хай, чӣ мекунам, пельмени мекунам. Тушбера, намедонам, тушберае ба тоҷикия ё ки ба узбекия. Хай, хулоси гап, пельмени мекунам. Инами хел. Дӯстони азиз, бисёриҳо ай ман мепурсанд дар комментария, мегӯянд, ки апа, хай, дар бораи бачаи калонит медонем, гуфта гузаштагӣ будӣ, ки бачатон зани рус дора, набирача дорен. Дар бораи бачаи дуюмгитон ягон бор гапзадагӣ нестен, маълумот додагӣ нестен. Дар бораи бачаи дуюмгитон гап занен. Бачаи дуюмгии мани, сад бор шукронаи Аллоҳ, бачаи калонай, ба зан нашидагиай. Нияти зантииш дорам, Худо хоҳад, зан медам. Бачаҳои ман хай дар ҳамин Россия калон шидагиян, ҳаминҷо садик рафтагиян, ҳаминҷо мактаб тамом кардагиян, донишгоҳ тамом кардагиян, ози кор мекунанд. Инам хеле. Гражданини Россияем ҳамамон, хонаву дар хай ҳама даами Россияй. Инами хел мегӯм, ки тезтарак ягон духтараки нағзи тоҷика биёвум, ки ишани бо ягон духтари урус бо нагира. Духтарои урус бисёр ҳам бачакҳои мусулмона, бачакҳои худмона нағз мебинанд. Ҳамишта дил нияти кардан надоштам, калонӣ шудава, лекин як рӯз омадан, гуфтанд, ки сюрпризм карданд, гуфтанд, ки кӯдакдор мешавам, набирадор мешавам. Барои ҳамин дига ягон чӣ накардам, ягон чиш мегӯянд, хеле против наистодам. Ай хотири кӯдак, ай хотири хушбахтии фарзандо, хай ҳолиам бо ай дур нигоҳ карда истодам, ки бо чӣ мешавад. Барои ҳамин, дӯстони азиз, ҳамиҷа ай фурсат истифода бурда гуфтанием, ки як ягонтатон ягон духтарак дорен, мисол, ягон хоҳарак дорен, ягон духтари шинос дорен, мисол, духтари нағзи ба одобу ба тарбияву худотарс, гуфти гапҳо, як ҳой бигӯен, хай як гап занем, бинависен. Хай, мумкин ҳамин насиби тақдир боша ва ҳамин сабаб шавава, ҳамин ду ҷуфти муносиб якдигарша ҳамин хел биёванд. Бисёр ҳам кори хайр мешавад, бисёр ҳам кори савоб мешавад. Хай, ман хуштомани ганда нестам. Мисол, дар ҳамин Россияи мо як умр, мисол, гуфти гапҳо, современный кор мекунем, ай сари то бегаира хеле хай ба фарзандӣ қабулш мекунем. Як духтараки дига барои мара мешавад, дар бари духтаракам бисёр ҳам нағз мешавад. Бо як духтари дига, агар маълумот дошта боша, бо ягон ҷода кор намемонемаш, кор мекунад. Ай пушти бачаи ман, ай пушти шавҳараш хай бо гражданство мегирад тезтар. Инами хел, дӯстони азиз. Ина дар иҷа ина тушбираки ма тайёр шид, пельмени ма ба тамоми қонуну қоидааш кардам, нахд дора. Ина қати чакка, зелень. Ина биёен дар хонаи мо чӣ бидай, пельмени бидай дар ифтор. Сабринари тортакаш тайёр шид. Рамазон бисёр ҳам моҳи пурфайзу пурбаракатай. Дастархонаи ҳама пурнозу неъмат, аи ҳавасат мекунад, ай ӯ ҳавасат мекунад. Сабрин, чӣ имрӯз подаркат кард, Комрон? Нишон те. Сегодня? Ой, сегодня вообще приколдес. Сейчас. Вот. Это укулеле сопрано. Вот сейчас. Бача. Укулеле сопрано US 21BL Pink. Вот. Укулеле шами буда як? Да. Худои. Я, кстати, выучила несколько аккордов. Вот. Могу даже песенку исполнить. Каждый, кто не. Ой, забыла. Вот. И ранги игрушка буда? Нет, это отдельный музыкальный инструмент, так же как гитара, скрипка, там, фортепиано. Барои одамои Вот это. Калон? Да. Бача. Вон, посмотри в интернете, там взрослые дяденьки, тетеньки играют на укулелях. Это, я же говорю, это не зависит от размера. Понятно. Это такой должен быть размер. Потому что тут четыре струны, и тут звук другой. За счет того, что это маленькое, поэтому Понятно. Звук другой. Вот считай, что я тебе подарила на день рождения. Ну, вообще-то это мои братья мне подарили. Ну, вообще-то да. Сабрина 19 июля день рождения шай, аёзи дой мега, ки мегуфта, ки ма да укулеле Я только подарка один кунем. Раз вчера сказала маме просто, чтобы она мне на день И рождения Комрон подарила. Слышал. Да, и Комрон услышал, и сегодня мне прям подарил. Вот видишь, какие волшебники твои братья. Да, вот так. Каждый, кто. Агар не бугу день рождения, что намекни, ҷои хабар ва хариде бурдаеш. Все на день рождения, все, ничего тебе не буду дарить. Ами укулеле намерасид. Не растет. Намерасид ами укулеле. Вот, смотрите, что могу. Эй, чӣ смотри. Давай рафтем, посудора мешӯем, хом мекунем. Посудора шудан дар кораи, Сабрина. Хез. Вот, то есть смотрите, какое тут звучание. И чи ай? Это ловец снов мой. Чӣ? Ловец снов. А чикор мекунай ба? Чтобы сны хорошие снились. Оҳ, бача, мадади накардӣ. Короче, слушай. Слушай, какое тут звучание. Овози ранги думра будай. Да. Думрара медони чи? Да. Чи ай? Ну ты же знаешь, Это чей. Таджикская национальная Это тоже как гитарка, но такая вот овальная. Инструмент. Таджикский этот. Таджикский, короче, инструмент. Ну ладно, давай. Не, вот смотри, какое тут звучание. И какое вот тут звучание на гитаре. Гитара хушрӯя овозаш. Да, она тоже хорошая. Вот. Ну ладно, давай. Вот. Все. Хайр, дӯстони азиз. Я, кстати, свою собственную песню сочиняю. Но я сейчас не буду петь. Композитором стала? Да. Это больше моя подруга композитора. Мы с ней только что разговаривали по видеозвонку. Она мне всю песню сочинила. Вот. Она сочинитель, а я исполнитель. Вот. Но мы не досочиняли, пришла ты. И помешала мне. Вот. Поэтому все. Кстати, вот, Блогерша хреновая. Тут, Не кстати, хреновая, ещё- а хреновая. Ну, слушай, мам, тут еще в подарок были эти струны еще одни, если эти порвутся. И медиатор. О, кстати, сейчас я вам сыграю с медиатором. Я Да его- не надо ничего, все, Нет, пока-пока. нет, нет, Хайр, я что его- не азиз. Я его сама еще не тестила. Слушай. Ой, как громко. Все, давай, пока. Хайр, дӯстони азиз. А ласково. Дӯстони азиз.